Ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Умар Восе. Дӯстони азиз, ин наворо аз мошинбозори шаҳри Душанбе аст. Наворо бо диққат то охирша тамошо кунед, аз нарху навои мошинои шаҳри Душанбе бохабар шен. Фикрҳоятонро дар таги видео дар комментария нависонед. Дастгирии моро фаромӯш насозед, дар канали мо обуна шед, видеоро лайк монед, зангулачаи канала пахш кунед, то ки наворои моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Курс дар болои экран. Мошини навбатии мо Opel Astra G дар кузови хэтчбек. Соли бароиша соли 1999 сола. Моторш бошад 1.6 литр. Сӯзишворӣ бошад газ бензин аст. Як сола ҳуҷҷат дорад, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Расходш баъд ака чӣ хела дар 100 километр чанд литр мерези пир мегарде? Даҳта? Даҳта садта мегаша. Бибинед салонаш. Дар электропакета, дига даро прасоя коробка передач механика аст, дивидром задаги аст. Пробегш бошад 173490 километр буда, аэробак дорад. На потолок бародаро. Чӣ ки дар навори мо дидеса, салони мошин тоза ва соз метавад. Тайровкашам як сола охиён ака. Чанд сум гуфта акара? 43000 сомонӣ гуфтеса. Муомила дорад? Номро телефон та мегӯй. Номро телефон 904 58 58 31. Дар ҳамин номро занг занед, вариантотонро пешниҳод кунед. Маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Opel Vectra A, соли бароиша соли 1994 сола. Моторш бошад 1.8 простой, сӯзишворӣ бошад, газ, бензин, ҳуҷҷат як сола дорад мега. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Расходш ба чӣ хела ака? Расходш чӣ хела? 12 та 100 километр да? Ин салонаш. Чордар праса, коробка передач, механика аст. Девидром задаги, пробег 144841 километр. Лук дора бародаро. Ин салонаш. Чилик бизнес состар метавад. Чанд сум гуфти акайра? 25000 сомонӣ гуфтесад, боз ҳам муомила дора? Номро телефон та мегӯй? 900 12 36 66 34 36 34 12 36 64. Дар ҳамин номро занг занед, вариантотонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови караван. Соли бароиша соли 1995 сола. Моторш бошад 1.6 литр. Сӯзишворӣ, газ, бензин мега. Як моҳ ҳуҷҷат доштагида мошин чӣ хеле дидесен, як краска наваста, ки состояниш тоза хуба, чор баллонаш нав аст ҳақиқатан. Расходш ба чӣ хела ака? Расходш 10 литр, ҳам 100 километр. На салонаш. Кузоваш. Чордар праса, коробка передач, механика. Магнитофон задаги, пробег 228180 километр. Лук дорад бародаро. На салонаш як бор дигар. Чарсизи салонаш мобайл мекунад. 25000 сомонӣ гуфта, коркунӣ мотора бародаро гӯш кунед. 988 19 99 92 89. Дар ҳамин номро занг занед, вариантотонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассал аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови седан. Соли бароиша соли 1997 сола. Моторш бошад 1.6 16, сӯзишворӣ бошад газ, бензин. Ҳуҷҷат чанд қадр ака гуфтӣ? Ноябр 4 моҳ. 4 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ буда, 2 баллони пеш навтар аст, 2 баллони ақибаш 50% да монанда. Чӣ ки дидесен, тонировкаша бака. Чӣ дидесен, состояние мошин соз битози салонша мебинед. Ина салониш бародаро. Чор дар электропакетай, коробка передач механика аст. Дидром задагӣ аст. Пробегш бошад 405 596 километр. Боз як борга салонша тамошо кунед бародаро. Чӣ хел ки дар навори мо дисе, салони мошин тоза ва соз метобад. Нархша чанд гуфти ака? 40 000 сомонӣ гуфтисад, боз муомила дорад охиён. Муомила дорад, арзон ҳам мешавад. Номера телефон та мегӯй ака? 93 480 28 88. Бародаро, дар ҳамин номро занг занед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти бештар аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Opel Vectra B или Бечка. Соли бароша соли 2000 аст. Моторш бошад 1.616, сӯзишворӣ бошад газ, бензин. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ба қариби ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ аст, мега соҳиби мошин. 4 баллонаш 80% да монанда. Ходовой нав кардӣ аст, мега соҳиби мошин. Ҳозир салонша мебинем. Бар аз худ чӣ қадар акера? 100 километр чанд литр мезикр мегардӣ? Даро тавӣ мекунӣ? 95 та 10 литр да? Ина салониш бародаро. Ду дар электропакете, ду дарга простоя. Коробка передач бошад механика аст. Магнитофон задагӣ аст, пробегш бошад 248 249 километр буда. Боз як борга салонша тамошо кунед. Ина салониш бародаро. Чӣ ки дар навори мо дидед, салони мошин сарутат. Кондиционер дора ака? Кондиционер дора, кор мекунад. Чанд сомаш гуфтӣ? 40 000 сомонӣ гуфтӣ, боз ҳам муомила дора охиён. Номера телефон та мегӯй? 904 14 62 62. Дар ҳамин номро занг занед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти бештар аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хеле ки бародаро дар комментария дархост карданд, Toyota Mark II соли бароша соли 1998 сола. Моторш бошад объем 2 литра, сӯзишворӣ бошад газ, бензин аст. Ранг сафед аст, 4 баллонаш навтар метобад. Аюкшо снимат кардӣ аст, мегӯяд, налогам дорад. Шадида состояние состата, просто так як мойкан намераса мошина. Ҳозир салонша мебинем. Чор дар электропакетай, коробка передач автоматика аст. Магнитофон задага, пробегша мечиқинак. Аз арзган чикарам. Пробегш бошад 211 414 километр. Чӣ ки дидесен дар навори мо, состояние мошин соз мета, салонаш 23 000 сомонӣ гуфтисад, боз ҳам муомила дорад, арзон ҳам мешавад, мегӯяд. Номерои телефон 917 97 49 79. На бародарон, мотораш дар ҳамин номро занг занед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо ВАЗ 2107 соли бароша соли 2010 сола. Моторш бошад 1.7 инжектора. Сӯзишворӣ бошад бензини холӣ аст. 4 баллон қайд шуд, дискаи молодежный задага, ба қариби ходовой карда буда. Ранг сиёҳ аст, зади камерам низ дорад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бародаро. Ҳозир салонша мебинем. Расходиш баъд ака чӣ хела? 7 литра дар 100 километр. Салонаш самфирош 6 колонка задагӣ, бародаро. Фақат як касе ки нест ки айкна бигарда. Коробка передач механика, 4 дар простой. Магнитофон, DVD-ROM задага, пробегш бошад 91841 километр. Потолокш, бародаро, на салонаш. Шар данавори мо дида, салонаш тоза ва хуб метобад. Нархш чанд яка? 30,000 сомон. Туса боз муомила дора охия? Номро телефон та мегӯ яка? 901 5 0 8. Дар ҳамин рӯз зам занед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед.